Мадина Қурбонзода варзишгар духтари хубҳунар ва хушноми мо рӯи гилеми рақобат аст дар баробари рақиб аз Қазоқистон. ҳоло Толор низ вазъ тағйир меёбад дар Толор ва ҳамагӣ аз нишастҷӯйҳо ба ифтихори Мадина мухлисӣ мекунанд. Аружан Ережепова 20сола паҳлавони қазоқистонӣ дар баробари рақибе ки аз худ 4 сол хурд аст мубориза мебарад. Мадина дар ҳамон усули худ рақобат мекунад. бештар гӯем ки дар куми ката худро дар мавқеи хуб мемонад ва баъдан тобиш мегирад рақибро. Чанд ҳолате ки мо мушоҳида кардем, ҳоло ҳамин гуфтаҳо буд. шояд ҷосебе бошад ё ин ки ба роҳи нафас зарба равона шуд. ба ҳар ҳол Мадина идома медиҳад омода аст ва мо мутаваҷҷеҳ мешавем. кӯшиши аввал аз ҷониби рақиб. Аружан аз мусобиқаҳои қитъавӣ натиҷаҳои шоиста дорад. нишони тилло нуқра ва 3 мартиба биринҷӣ қаҳрамонии осро дар назар гирад. 1 маротиба гран-при, 2 маротиба гран-слам ва албатта 3-мин маротиба аст дар қаҳрамонии ҷаҳон иштирок дорад. фурсати беҳтарин барои Мадина. Вале бубинед ки дар ин ҳолате ки ҳарду якҷо кор бурданд ва барои ҳамла омаданд, варзишгарбони қазоқистонӣ муваффақ шуд. боке нест, ба ҳар ҳол вазари ин ипо нест. вақт инҷо ҳаст. шояд хасоки маке беҳтарин аст. инҷо таби ҳамагӣ болида мешавад. хуб мебинем чӣ ҳолат буд. беҳтарин Мадина дар деросанҷии аввал